Салом ба мухлисони Барселонаи бузург. Муҳофизатгари Бавария Николас Дюле тобистон ҳамчун агенти озод имкони гузариш ба Барселонаро дорад. Хави бовариашро ба Сержино Дест гум кардааст ва дигар ӯро дар нақшаҳояш шомил намесозад. Барселона аз мақсади трансфери Алваро Мората даст кашид ва нахост ки ба Атлетико 40 миллион евро пардохт намояд. Дастаи Реал Мадрид тасмим гирифтааст ки ба яке аз беҳтарин футболбозони Барселона шартнома пешниҳод намояд. Боиси шармандагист ки Реал ошкоро Барселонаро мехоҳад ғорат кунад. Шакли пурраи ин хабарҳоро дар видео имрӯза мешунавед. Аз шумо дӯстон мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акун дар ягон ҷо позаи ёнбошро гиред ки давомаш мошни мегузарад. Дӯстон, футболи зимистона дар ҷӯшу хуруш аст ва моро тоб рақобатҳои англисӣ интизор аст. Стивен Ҷерард бо шогирдони худ Криштиану Роналдоро бо Манчестер Юнайтед пешвоз мегирад. Рақобати асосии ин ҳафта лидерони Премер-лигаи Англия Манчестер Сити бо Челси во мехӯранд. Оё лондониҳо метавонанд аз шогирдони Гвардиола хол гиранд? Тамошои бозиҳоро бо 1х ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Барса. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Нимоизатгари марказии Бавария Николас Дюле ки муҳлати шартномааш тобистони ҳамин сол тамом мешавад, метавонад ройгон Мюнхенро тарк намояд. Тибқи хабарҳои охир Барселона кӯшиш намудан дорад ки Дюлеро ба бошгоҳ биёрад, вале худи футболбоз орзуи дар Премер-лигаи Англия бозӣ карданро дорад. Дар мавсими имсола Дюле дар 23 бозии Бавария иштирок намуда як партофти головар анҷом додааст. Ин муҳофизатгари 26 сола аз соли 2017 инҷониб дар дастаи Бавария баромад мекунад. боварӣ надорам ки Дюле барои омадан ба Барселона розӣ шавад, вале агар ин амалӣ гардад, дар якҷоягӣ бо Араухо хатти дифои Барселонаро ба мисли девори бузурги чин мекунанд. Бо вуҷуди бузбала буданаш Дюле яке аз босуръаттарин футболбозони Бундеслига мебошад. Мушкили асосии Дюле маоши ӯ дар Бавария аст. Барселона айни замон ҳатто нисфи маоши ҳозираи ӯро имкони пардохт кардан надорад ва ба замми ин Дюле аз Бавария бозам зиёдтар талаб дорад. Шубҳанок аст ки ӯ маошашро кам намуда ба Барселона биёд, вале як факти аҷоиби дигар он аст ки дар финали Лигаи Чемпионҳои соли 2015 Дюле бо либоси варзишии Барселона бозиро тамошо омада буд. Сармураббии Барселона тамоми бовариашро ба муҳофизатгари канории даста Сержино Дест гум кардааст. Дар ҳаят шомил нагардидани Дест дар бозӣ бо Реал Мадрид ин гуфтаҳоро исбот мекунад ва маълум мегардад ки Дест дигар дар нақшаҳои ояндаи сармураббӣ ҷой надорад. Барселона тайёр аст ки пешниҳодҳо оиди трансфери ӯро қабул намояд ва бо як маблағи муайян дар ҳамин равзанаи трансфери ӯро аз даста ҷавоб диҳад. Шартномаи Дест бо Барселона то соли 2025 муҳлат дорад ва худи футболбоз намехоҳад ки Барсаро тарк намояд, вале Дани Алвесро истифода кардани хави ба ҷояш шояд ӯро маҷбур месозад ки барои доимо дар бозиҳо иштирок кардан ба дигар даста гузарад. фурӯши Сержино Дест фикри хуб нест агар зуд ивазкунандаашро дар мавқеи ӯ харид накунанд. Дани Алвеси 38 сола агар тамоми мавсим муҳофизатгари асосӣ бошад, дар охири мавсим 83 сола мешавад. Серхи Роберто ҳам ҷароҳати вазнин бардоштааст ва дар канори рост муҳофизатгари эҳтиётӣ мо надорем. Гумон мекунам ақаллан то охири мавсим бояд Дест аз Барселона наравад. шумо чӣ мегӯед дӯстон? Барселона дигар кӯшиш намекунад ки Алваро Моратаро аз Ювентус ба даста биёрад. Ювентус Моратаро аз Атлетико Мадрид ба иҷора гирифтааст ва дар қарордодашон банде мавҷуд аст ки мувофиқи он барои харидани Мората Ювентус бояд 40 миллион евро пардохт кунад ва Атлетико ин маблағро аз Барселона талаб намудааст. Ҳарчанд ки хави бисёр хоҳиши Моратаро дар Барселона дидан дошт, вале роҳбарияти бошгоҳ тасмим гирифтанд ки чунин маблағи калонро беҳтараш барои харидори Эрлинг Холанд аз Боруссия сарф намояд. Ба замми ин дар хатти ҳамлаи Барселона Ферран Торрес, Ансу Фати, Мемфис Депай, Мартин Брейтвейт ва Люк де Йонг вуҷуд дорад ва ба хави гуфтанд ки ниёз ба як ҳамлагари дигар надоранд. Хандаовар аз сиёсати Лапорта 40 миллион евро барои трансфери Холанд нигоҳ доштан монанди он аст ки 40 сомонӣ ҷамъ овардан барои хариди мошини 400 миллиона. Пули эконом кардаи Лапорта ба носкадӯи падари Холанд намерасад. Ҳамон 40 миллион еврое ки Атлетико талаб дорад дар қарордоди Гризман вуҷуд дорад ки метавонанд дар ивази Мората ин маблағро пардохт накунанд. Ансу Фати, Ферран Торрес як тараф, вале чӣ гуна Барселонаи бузург ба Мартин Брейтвейт, Мемфис Депай ва Люк де Йонг ҳамчун ҳамлагар такя дорад.
дастаи Реал Мадрид нияти ғорат кардани Барселонаро кардааст. Мадридиё умедворанд ки яке аз беҳтарин муовизатгарони Ла Лига Рональд Араухо шаҳрномаашро бо Каталониё идома намедиҳад ва ӯро ҳамчун агенти озод ба Реал меоранд. Шаҳрномаи Араухо то тобистони соли 2023 муҳлат дорад ва моҳи ноябр хабар доданд ки талаботи Араухо оиди маошаш аз оне ки дар бошгоҳ интизор буданд хеле зиёдтар аст. Нашрияи АС хабар додааст ки Реал мехост дар соли 2018 Араухоро ба имзо расонад, вале Барса назар ба онҳо чолоктар буданд ва билохира Араухо ба ин даста гузариш кард. Дузди зур меган соҳиби гова бастай ростай. Ҳамин гуна Луиш Фигура аз Барселона ба Реал ғорат кардан ва акнун навбати Араухо расид. Тибқи хабарҳо Араухо мехоҳад маоши ба мисли Жерард Пике дошта бошад ки наздики 5 миллион евро дар як мавсим аст. Ҳоло бошад маошаш камтар аз 2 миллион евро аст. Агар Лапорта маоши Араухорам эконом кунад барои овардани Холланд, ҳайати асосии Барселона дар соли оянда шориҳон чунин ном мебаранд: ҳайати асосии Барселона Эрлинг Холланд ва кӯдакони то синни 15-солаи Ламасия. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳоча, дар паноҳи Аллоҳ.